Салом дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дидестен як ду рӯзи охир нашри навори тӯи хоҳари мара чӣ хел муддат тӯи Шамшер мондему, пул ҷамъ кардем. Баъди ҳамин наворҳо мара мутахассисони соҳаи дин ва танзими анъана даъват карданд. Бо ман ҳам суҳбат шуданд, фаҳмонданд, ҳатто протоколам карданд. Ва дар вақти ҳамсуҳбат шудан ман хатогии худро фаҳмидам. Ман хеле пушаймон ҳастам ва гуфтанӣ ҳастам, ки биёем ҳама каса танзима риоя мекунем ва ин коре ки амале ки ман кардам ягонта шумо такрор накунед. Ман шуморо тавсия наметиҳам дӯстони азиз. Мо ай кори кардагии худам хеле пушаймон ҳастам. Подписчикҳо, раҳмат ба мутахассисони соҳаи танзим, ки ба мо фаҳмонданд. Мо гуноҳи худмонро фаҳмидем, пушаймонам шудем ва дар ҳақиқат расму оини худмон, тоҷиконаи худмон махстар расми оини бегона дар кор нест. Ва дӯстони азиз, қонуни танзим дар ҳақиқат барои манфиати ҳамаи мову шумо. Барои ҳамин биёем ҳама каса риоя мекунем.